салом алейкум дӯстони азиз, мардуми ғариби тоҷик. Хабари хуше дорам. Барои ман хабари хуше аст. Дар территорияи Российской Федерации YouTube 50% гарантия аст маҳкам мешавад. Лекин компанияи YouTube айдина иси кӯшиш киса ки маҳкамаш накна. Ба гуфтаи бисёр политикои хуби Российской Федерации дӯсти мову шумо ки бояд YouTube ранги Facebook бояд шавад. Facebook аввал ранги YouTube буд. Лекин 15 миллиард штраф карданд, 10 миллиард, 7 миллиард, 7 миллиард, 1,5 миллиард именно за унижение достоинства, именно за терроризм. Ман розӣ ҳастам. Ман чӣ тарсидастам дӯстони азиз? О терроризм аз каналое ки номардое ки таи юбка гап зедисанд именно дар Европа бисёр бародарои мо беақлишона тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд, комментария пулшонроӣ мекунанд ки каналҳо дар ватани азизи мову шумо дӯстони азиз аз ман як гуфтан аст. И дар территорияи Российской Федерации терроризм эълон карда аст, ки я хелеш бум мегум, ман намефаҳмам беақлишай ӯ бесаводишай ки дастгиришон мекунанд. Дили ман просто барои яхе ҷавонон месӯзад. Пишти панҷара дӯстони азиз и ҷои мардӣ нест. Як фикр кунед, эҳтиёт бошед. 253 ҳазор каналҳои именно дар YouTube ба назорат аст. мардуми ғариби тоҷик, именно ҷавонон камтар как фикр кунед, камтар как. дили ман ба падару модари шумо месӯзад. мардиро ишон бидед дар озодӣ. падар модарта дастгирӣ кар, дуоша бигӣ, ина яй мардӣ. пишти панҷара бом мекун, ҷои мардӣ нест, ҷои мардона нест уҷа. зинда бошед. Камтар как фикр кунед. мардуми ғариби тоҷик, дуои падар модарта бигӣ, баракат меёбед. агар ба гапи ман норозӣ бошед, дар ин дунё ранги криса хоҳӣ зиндагӣ кард, и дар ӯ дунё дар куни ҷӯзах ҷотай. барое ки мо дидестем чӣ суханҳо зедисанд. ақлта кор бифаҳмон. мардуми ғариби тоҷик, шербачаи тоҷик, зинда бошед.